маросими мукофотсупорӣ ба беҳтарин варзишгарони сол аз ҷониби ширкати миллии букмекерии формула 55 дар толори кохи суруш доир гардида, дар он роҳбарияти ин ширкати миллии варзишгарону мураббиён, мухлисон ва кормандони васоити ахбори оммаи мамлакат иштирок намуда, дар ибтидо аз дастовардҳои парчамбардорони кишвар дар соли 2021 ёдоварӣ карда шуд. тавре директори генералии формула 55 Баҳром Подчоев иброз доштанд, мо аз рӯзҳои аввали таъсиси ширкат дар пеши худ як мақсад гузоштаем, ки дар канори варзишгарон барои рушди инкишофи ин соҳа самт мегузорем ва барномаву лоиҳаҳои зиёдеро дар ин самт амалӣ хоҳем кард. тавре гуфта шуд, дар соли гузашта ширкати миллии букмекерии формула 55 барномаи Тоҷикистон ба пешро амалӣ намуд, ки он ба хотири дастгирии варзишгарони муваффақ равона шуда буд. дар доираи ин лоиҳа варзишгарон ба монанди Комроншоҳи Уступирён, Темур Раҳимов, Шаҳриёр Даминов, Хушқадам Хусравов, Алишер Ҷалилов, Шаббос Нигматуллоев, Акмал Қодиров, Фаридун Одилов, Самандар Муродов, Кристина Пронженко, Нурулло Алиев, Файзалӣ Сардоров, Баҳодур Усмонов, Миҷгона Самадова ва дигарон бо мукофотҳо қадрдонӣ гардиданд. дар ҳамин замина формула 55 барномаҳои дигареро ба монанди Орзуи Нек, Ҷаҳиши Роналдо ва дигар чорабиниҳои махсусро ба хотири таъмини мактаб-интернатҳо, хонаи пиронсолон бо лавозимотҳои варзишӣ, таъмири толорҳои варзишӣ мактаб-интернатҳо анҷом додааст, ки он дар тақвияти варзиш ва солимгардонии аҳолӣ нақши арзанда хоҳад гузошт. ҳаминак боз 5 варзишгари беҳтарини соли 2021 аз рӯи фарзияи формула 55 интихоб шуда бо мукофоту тӯҳфаҳои молиявӣ қадрдонӣ гардиданд. дар феҳристи беҳтаринҳо як варзишгарбону низ буд, ки он барандаи ҷоми ҷаҳон оид ба бокс Миҷгона Самадова мебошад. вақте ки мо аз мусобиқа бармегардем, моро қадрдонӣ мекунанд. ин барои мо варзишгаро як гӯем ки дастгирӣ бениҳоят хуб аст, то ки ҳар як варзишгар боз меҳраш, савқаташ дар варзиш бисёртар мешавад ва машқу тамринҳояшро зиёдтар мекунад, ки то тавонад ки ҳар сол натиҷаи хубро ба даст биёрад. дар ҳамин давоми 2-3 моҳ аст ки ман 2 маротиба аз ширкати формула 55 гӯем ки дастгирӣ меёбам ва ман ин гӯем ки дуюмин бори ман нест аст, вале гӯем ки маро ширкати формула 55 аз гӯем ки аз ҳамин варзиши ки ман дар варзиш ҳастам бениҳоят дастгирӣ мекунанд ва ман боз умед дорам ки дар оянда боз моро дастгирӣ мекунад. ҷудокор Темур Раҳимов низ дар феҳристи беҳтаринҳои соли гузашта аз нигоҳи ширкати формула 55 шомил карда шуд. футзалбоз Файзалӣ Сардоров низ дар панҷгонаи беҳтарин варзишгари сол шомил гардид. барандаи нишони нуқраи чемпионати ҷаҳон оид ба самбо Хушқадам Хусравов низ бо ҷоизаи формула 55 сарфароз гардонида шуд. дар ниҳоят беҳтарин варзишгари сол аз рӯи фарзияи формула 55 қаҳрамони ҷаҳон оид ба самбо дар соли 2021 Акмалиддин Каримов гардид ва ӯ бо ҷоизаи асосии 55 000 сомонӣ сарфароз гардонида шуд. ёдовар мешавем, ки Акмалиддин Каримов соли дуюм аст, ки беҳтарин варзишгари сол аз рӯи фарзияи ширкати миллии букмекерии формула 55 мегардад. хеле шодам имрӯз, ки 2 соли охир ман беҳтарин варзишгари сол шудам ва соли 2020 ва соли 2021 миннатдоригии худро ба ширкати формула 55 мерасонам, ки мо варзишгаронро дастгирӣ мекунад ва мо варзишгарон кӯшиш мекунем, ки дар оянда дар мусобиқаҳои дар пеши сода кӯшиш кунем ҳама хел дар арсаи байналмилалӣ парчами Тоҷикистон азизи худро баланд бардорем. дар соли 2022 ширкати мазкур боз як қатор иқдомҳои дигарро барои дастгирии варзишгарону рушди тарбияи ҷисмонӣ ва оммавигардонии варзиш рӯи даст гирифтааст, ки дар давоми сол марҳила ба марҳила амалӣ хоҳад кард.